ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба влоги имрӯзаи мо. Духтаро чӣ хеш, мо ҳаматон аст, саломатиятон аст. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу танисиҳат ҳастедтон. ҳозир бошад духтаро, чун ҳар вақта ман влоги имрӯзама аз камтаракам бошад корои хона оғоз мекунам. Ман баъди завтрак аллакай кухнямо тоза кардам, посудомо шута гирифтаму акнун бошад ман обед тайёр кардани ҳастам. Камтарак зиёдтар мекунам, чтобы ужин ба ям расад, барои ки имрӯз коро бисёр ужин тайёр кардан ба вақтам намешад, барои ҳамин бисёртар мекунам. Обычно шавари ман аз кор мебиёянду саҳари завтрак мекунанд, баъд ужин мекунанд, обед намекунанд, барои он ки бисёри вақт начинаи смена шабона кор меранд, поэтому хел мешавад ки рӯзона хоб мераванду обед ба намехезанд. Анамихел ҳозир тайёр мекунам барои кӯдако обед ба мехӯранд. Хай агар ки бегон ягон чи бо вақтам шавад ягон чи мепазаму, но ҳаракат мекунам бисёртар кунам. Ҳамин меваги овощи там кӯдако бисёр бананы, яблоки, хулоса ҳамин перекус карда мегарданда, печенье бо ягон асари вай кардаги бошам, сирники ёки бринчики кардаги бошам, бо камтарак мемонад. В течение дня ҳамна бо мехӯранд. Хулоса ҳаракат мекунам ки вай корои имрӯзамо буд кунам, барои ки коро беҳад бисёр. Имрӯз бояд мо кати директором розыгришҳои мондагио бояд разыгрывать кунем. Мо розыгриш монда будем, каталоги пешна барои духтаракомон. Ана ҳозир бошад ҳамуна дар инстаграм прямой эфир буромада падаркҳои барои духтаро чӣ кардагишона бурд кардагиашона дода. Имрӯза ваёма планома бояд чӣ кунам, да коромо буд кунам. Ҳанам хел коро духтаро. Ана ҳозир баъди 6 рӯз аллакай каталогомон тамом мешавад. Духтаракои азиз, мо 27 ноябр каталог тамом шавад. Аллакай аз 27 сар мешавад каталоги нав. Каталоги навмон 2 ҳафта давом мекунад. Мо дар давоми 2 ҳафта маош мегирем духтаро. Агар ки шумо ҳамчунин хоҳедон ҳар каталог маош гирифтан, ҳар каталог пулҳои нағз гирифтан, аввал бояд шумо номнавӣ шуда дар командаи мо кора оғоз кунед, сар кунед, ёд гирифтан. Барои он ки агар ки шумо кора надонед, барои шумо кор қиин тофтан мегирад. Бисёри вақте ки мо ба кор даъват мекунем, мегӯянд ки не, ман аз даш намебурам, наметонам, одам надорам, кӯдакои майда дорам, хулоса пул надорам барои заказ кардан. Бисёри ҳам хел фикр хаёло доранд духтаро. ҳеҷ кас шумо як бора заказ кун намегӯяд. Кай вақте ки дар хонаи шумо шампунь тамом мешавад, собун тамом мешавад, ҳаракат кунед ки маҳсулоти компания харида истифода баред. Ана ҳамин гуна мо гуфта чӣ мекунем, мефаҳмонем духтаракое ки ҳамта омада сразу чизое ки шумо ба даркор нест харидорӣ кардан зарур нест. Духтарои азиз, мо ҳамаи мо истифода мебарем шампунь, собун, кӯдакомо баъд гӯзники мегирем. хай занҳои хонашин шуда хай шумо барои худатон имина чизҳои лична барои занҳо лозима аст, мисол мехарем, истифода мебарем. Капля для мытья посуды, порошок, гель для душа, хулоса собун, в конце концов зубная паста. Ҳама ин чиза мо истифода мебарем ҳатман, несмотря какой доход семьи, чӣ хел шароит дорем, мо всё равно ҳамин чизаи бояд харем, мо истифода барем. Анам хел духтаро, кай вақте ки ҳамин маҳсулотҳо дар хонаатон тамом мешавад, метавонед ки маҳсулотҳои компанияи Фабелика истифода баритон. Качествоаш беҳтарин духтаро. Зубная паста баъзе вақт мешавад ки аксияҳои хуб мешавад, то 100 рубля намерад. Даже дар магазин ин хеле нархҳо нест. Шампуньҳоям ҳамчунин 120 рубл, 115 рубл, 150 рубл. Ин гуна шампуньҳо дар магазинҳо ин хеле качествоаш мо ёфта наметавонед дар ин нархҳо. Мисол порошок, ҳамчунин пятновыводителҳои беҳтарин маҳсулотҳо дорад дар ин компания духтаро. Перечислят кардан просто ҳоҷаташ нест, барои он ки бисёри аллакай качествои компанияи Фабелика нархҳои дастрасаша медонанд. Барои ҳамин ҳама ин чизҳои гуфта гузаштан шарт ва зарур нест. Хулоса духтаро, ягон вақт ҳеҷ кас шумо маҷбур намекунад ки пулҳои калонро харидорӣ кун гуфта. Мо бошад бе пул кора шумо меомӯзонем, ҳамаша мефаҳмонем. Аз шумо бошад ҳамин кора ёд гирифта команда сохтан. ҳозир асри 21 духтаро, ҳама хурду калони ёшу пир ҳама дар интернет мешинад. ҳамин роҳҳои аз интернет одам даъват карданаша, командатона калон кардана мо шумо ба ёд метиҳем. Шумо бошад вақте ки ёд мегиред, аллакай соҳиби маошҳои хуб мешавед. ҳама вақт мо шумо дастгирӣ карда аз ҳамин сараш сар мекунем кори ёд додана то ҳамин боло рафтантон. Ҳозираш дар командаи ман духтаракое ҳастанд ки пулҳои нағз мегиранд, аллакай директорои пешқадам шудаги ҳастанду, лекин ҳамаи мо дасти ба даст всё равно ба маслиҳати якдигар кор мекунем. ин хеле нест ки чтобы вай одам камтарак боло раваду уже дур шавад аз мода. ҳама вақт ба маслиҳати якдигар пешравӣ мекунем духтаро. Ана
мо то ба маошҳои хуб баромаданатон ёрдам мекунем, ҳама тарафа кӯмак мекунем. Чизе ки аз дастамон омад мекунем наставникҳо. Барои ҳамин бехавотир метавонед ки ба номерои ватсапи мо нависетон. ҳамаи шумо номнавис мекунам, касоне ки мехоҳанд. Боз мо каталоги манаин сар мешавад 2 ҳафтаи на каталоги нав баъди 6 рӯз сар мешавад. Мо бо розыгришҳои беҳтарин мемонем, падаркҳои тӯҳфаҳои беҳтарин мемонем. ҳам аз тарафи компания шумо тӯҳфа мегиритону ҳам бошад аз тарафи мо наставникҳо. Барои ҳамин духтаро нависитон. ҳамаша хушо карда мефаҳмонем. ҳозир асри 21 аст, асри интернетӣ аст. барои ҳамин ман медонам ки всё равно шумо интернет ба мешинитон, всё равно вақтатон чизе ки бошад набошад сарф мекунедтон ба интернет. ҳамин вақта шумо метавонедтон ки ба хубиш сарф кунедтону соҳиби маошҳои хуб шаведтону ҳаётатонро хубу дигаргун кунедтон. духтаро аз ягон чиз натарситон. дар аввали кор ҳама кор душвор аст. духтаро ҳама кор дар аввали дар саршавиаш ҳамааш душвор аст. ягон кас як рӯз 2 рӯз ба дозанда наштааст, як рӯз 2 рӯз ба духтур наштааст, як рӯз 2 рӯз ба муаллим наштааст. хулоса ҳар як касба бояд мо чанд қадар омӯзему, чанд қадар ҳаракат кунем ки соҳиби ҳамон касб шавем. ин компания бошад чӣ қадар имконияти калон додагиаст ки занҳо дар 1 моҳ, 1,5, 2 моҳ, 3 моҳ ҳама назар ба меҳнати худаш тез пешравӣ мекунад. духтаро тез ба маошҳои хуб мебароянд. мисол зарплатае ки ман мегирам ҳозир, ман 5 соле ки дар университет хондагӣ ҳастам, дар онҷо ман ин қадар зарплата гирифта наметавонистам. ҳоло он ки ман 5 соли умрама дар университет сарф кардагӣ ҳастам, чӣ қадар ҳаракат кардагӣ ҳастам ки соҳиби диплом шавам. ана ҳозир бошад духтаро ман дар кори асосиам камтар маош мегирифтам чем аз компанияи Faberlic-да, агар ки дар онҷо кор мекардам. барои ҳамин духтаро ягон бор фикру хавлӣ зиёд накунедтон. метавонедтон ки шумо дар муддати кӯтоҳ директорои пешқадами компанияи Faberlic шаведтон. барои ҳамин бехавотир кора оғоз кунедтон. духтаро аз тарафи мо якдигарфаҳмӣ, аз тарафи мо падаркҳои беҳтарин, аз тарафи мо поддержкаи калон барои шумо мешавад. албатта ки баъд ҳам шумо метавонедтон ки рӯзҳои наздик, моҳҳои наздик соҳиби маошҳои беҳтарину соҳиби кори беҳтарин шаведтон. духтаро агар ки аз души ҳамин кора кунедтон, ман боварӣ дорам ки ҳамин моҳҳои наздик аллакай шумо ба маошҳои хуб мебароедтону аллакай чӣ қадар коргарҳои пешқадами ҳамин компанияи Faberlic мешаведтон. духтаро раҳмати калон ки видеои мои дастгирӣ мекунедтон. ҳазор раҳмат барои ҳар яки шумо, барои комментарияҳои хубатон. духтарои азиз, ба ҳамаи шумо рӯзи хубу бобарор. духтаро қошума краска кардам. ҳамон краскаи аз Wildberries заказ кардаги мо истифода бурдам. ҳамин Faberlic ба ҳама чӣ ҳасту, фақат ҳамин краскаи қошолӣ нест. афсус ки барои мин аз Wildberries заказ кардагӣ бояд дарам ки вале бо ҳамин краскаҳои барои қошам мешад бисёр мешад. барои ки краскаи барои мо беҳад бисёр мақбул. худам краска кардам. ман бо мӯи сафедам буда бисёр буд. так тёмный каштан гирифтам, истифода кардам. чӣ хушрӯ краска кард мама. ана баъд вай духтаро чӣ заказ кардани ман аз Wildberries рулоновые шторки аст ко барои вай трезон, барои ки вай постоянно кӯдако ҳамин пеши подоконник ба наздик мешанду атреза нигоҳ мекунанд. хулоса хона ва кораи дароз бечораҳо дигар атреза нигоҳ накунанд чикор кунанд дигар. аммо вай постоянно ҳамин ваяш канда мешад, кушода мешад аз крючокаш. барои ҳамин канда мепартом ҳамаи пардаҳоя. фақат рулоновые шторки вай мекунам, мечаспонам. барои ҳамин ҳозир аз мераша чен кардам. якта заказ кардам барои кухни меғалти ислам заказ кардам. ҳозир як бор биёд ҳамн як намудаш аввал часпонда бинем кани чӣ хел фикрам ки беҳад удобне барои кӯдакои майда, барои оилаҳое ки кӯдакои майда доранд. вообще думаю что идеальное решение, да. ина бина кун ман ремоли бастагима киша карда бастам. гуфта хел кардам неки ғезита халтаст асарам. хеле духтаро охир раҳмати калон ки видеоҳои мои то охираш тамошо кардитон. духтаро раҳмати калон, ҳазор раҳмат барои суханҳои некатон, барои комментарияҳои хубатон. миннатдор аз ҳаматон. хайр то влогҳои оянда.